ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро аз шабакаи иттилоотии ҷаҳоннамо мазори шумо мегардонем. Дар студия Мирзозода Раҳматулло. 22 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар маросими видо ва изҳори таъзия бинобар даргузашти фоҷиавии президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ба шаҳри Теҳрони ҷумҳурии исломии Эрон ворид шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Теҳрон меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақом ва шахсони расмии ҷумҳурии исломии Эрон истиқбол гирифтанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Теҳрон дар маросими аъзои фавтидагони фоҷиа раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ва ҳамроҳонаш иштирок намуданд. сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муовини аввали раиси ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Муҳаммад Мухбир, мардуми дӯсту бародари Эрон ва наздикону пайвандони шаҳидшудагон ҳамдардии амиқ баён намуданд. зимни изҳори ҳамдардии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нақши арзишманди шодравон Саид Иброҳим Раисӣ дар густаришу таъмиқи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанба миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон ёдовар шуданд. хотиррасон менамоем ки рӯзи 19 май раиси ҷумҳурии исломии Эрон шодравон Саид Иброҳим Раисӣ ва ҳайати ҳамроҳаш бар асари суқути чархбол ба таври фоҷиавӣ ба ҳалокат расиданд. зимни суҳбати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо муовини аввали раиси ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Муҳаммад Мухбир ҳамчунин алоқамандии ҳарду ҷониб ба идомаи босубот ва густариши минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Эрон таъкид гардид. 22 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати анҷом додани боздиди давлатӣ ба ҷумҳурии Озарбойҷон сафар намуданд. 22 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани боздиди давлатӣ вориди шаҳри Боку, пойтахти ҷумҳурии Озарбойҷон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии ба номи Ҳайдар Алиев меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии сатҳи баланди меҳмони олимақом фурудгоҳ бо парчамҳои давлатии ду кишвар оро ёфта, роҳрав бо қолини сабз кустурда шуд ва аз ду канори он қаровули фахрӣ саф кашид. бисту май дар доираи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Озарбойҷон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Боку ба нишони эҳтиром ба таъриху тамаддун шахсиятҳои маъруф ва шаҳидони ин кишвар дар назди оромгоҳи роҳбари умумии миллии Озарбойҷон Ҳайдар Алиев, ҳамсари Ҳайдар Алиев Зарифа Алиева ва дар назди гулхани ҷовидони шаҳидони Озарбойҷон гулчанбар гузошта хотираи неки онҳоро пос доштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳайати расмии ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони воломақоми ҳукумати ҷумҳурии Озарбойҷон ҳамроҳӣ намуданд.